Салому алейкум, ҳама каса хубен тенҷе. Хуш омадед ба канали мо. Номи ман Зоир аст ва ман ҳозир дар шаҳри нигоҳ кунед, ина бозори Қурғонтепа Марамад нигоҳ кунед, она гостиница, ина ватана ёд кардаги бошед, муҳоҷирон тамошо кунед. Ина Марамад. Касе права экскаваторщик мехоҳад гирифтан, Марамад касби экскаваторщика айхид кардан. Номерои телефони ман 891 908 0748. WhatsApp скор мекунам, просто WhatsApp да менависи права экскаваторщики лозим тамомотра ёрдам метен, то мераи рӯзи экзамен пули правара да мактаб месупорӣ. Ина ҳозир ман шумо да видео мемонам, чӣ хел бачаҳо рафтан экзамен супоридан. Ина гап мезанам, мумкин ҳамора бишносен шумо. Ҳамин лайк, подписка, фромӯш накунем, погнали. Салом алейкум бародаро. Айни ҳол мо дар ЖД вокзали шаҳри Псков қарор дорем. Бачаҳо ҳама бачаҳои тоҷикам правагирӣ омадагиам. Насиб бошад худо хоҳад иншоалло ба наздики соҳиби права мешавем. Имрӯз экзамен супордем. аввал ҳам худоманд ва баъд ҳами акаи Зоира дастгирӣ кардем. бачаҳо акаи Зоир адресро дода мода омадем ҷа экзамен супордем.